мавзӯъе ки имрӯз интихоб кардем мавсими сармо ва таъсири он ба саломатии инсон унвон гирифтааст. бисёри бемориҳо он вақт хуруҷ мекунанд ки ҳамин табиат аз зимистон ё баҳор ба мебурад ё аз баҳор зимистон мегардад. афсуски бемасъулиятанд нисбати саломатии худ ва гирду атроф. онҳо бояд ба худмуолиҷагӣ яъне даст назананд, аввал ба назди духтур раванд. шояд онҳо аз гирифтани яъне ваксина ё ин ки аз пешгирӣ фориғболӣ накунанд. бемории ковид-19 бисёртар дар шахсони аз 15-16 сола боло мушоҳида шудаш мумкин. ба синну соли кӯдак мувофиқ хӯрок додан даркор аст. лекин худашон ҳозир пушаймон ки духтурҷон чун ман ваксина нагирифтам. баъди гирифтани ваксина бар зидди ковид-19 онҳо ҳомиладор шуданд. кӯдак бисёр духтур кам интизор мешаванд, ҷамъ мешаванд, ба якдигар касали набудагиам гирифтанашон мумкин. беморӣ кам шуд, проблемаи тандурустиам кам мешавад.